ассалому алайкум бародарон ва тамошобинони азиз, хуш омадед ба дарси шашум аз курси барномасозӣ Python. дар ин дарс мо меомӯзем ки дар якҷоягӣ меомӯзем ки чӣ тавр маълумотҳоро дар дигар файл хонем ва ба он файл маълумот ворид кунем. Ин дарси калон намешавад, лекин дарси беҳад муҳим аст. Мо обычни файлҳои текстиро ҳамчун баъза данных истифода мебарем, маълумотро дар ҳамин файл сахранӣ мекунем ва дар файли Python ҳамон маълумотҳоро хонда мегирем. хуб, мегзарем ба практика. ворид мешавем ба папкае ки мо дар дарсҳои қаблӣ сохта будем ва кор мекардем. Lesson. Ин мешавад дарси 6. Ман менависам. аввал як файл месозам. Lesson 6 гуфта. дарси 6 ҳатман намуди файла Python мондан дар кор аст. خب ساختیم. اناکنون یک فایل دیگه میسازیم همچون باز данных و در داخل این فایل معلومات‌های ضروری را وارد میکنیم و با فایل lesson 6.python همون معلومات را در اکران چاپ میکنیم. اول میسازیم یک عدد دیگه فایل تکستوی. مثال مینویسیم user info تمام ساختن میکنیم و همین папка را общий папка را با یاری Visual Studio Code میکشویم. Открыть с помощью код. خب پس از کشوده شدن برای ما دو فایل در کار است. یکتاش lesson 6، دویمش این user info. اناکنون ما معلومات را در user info ثبت میکنیم و در lesson 6 چاپ میکنیم در اکران. یک دقیقه. اول معلومات را وارد میکنیم. مثال معلومات استفاده برنده چیا میشن؟ نام مینویسیم نام. من مثال نام خودم مینویسم. میشد نسب. خب مینویسیم سن و سال. 24 sola, 25 sola qoyayım. İnçinin ixtisas. Misal barnoma soz. Anaکنون ما همین معلومات را باید در اکران چاپ کنیم با یاری فایل lesson 6. اینها را چخیل anaکنون چاپ کردن در کار است. ما اینچنین میتوانیم از فایل lesson 6 نقطه رو ایستاده این معلومات را ازمینیت کنیم و با این فایل باز دیگر معلومات ها وارد کنیم. یعنی ما این فایل user info را همچون باز данных استفاده بسازیم. ما این معلومات را در فایل lesson 6 نمی نویسیم، لیکن چاپ کرده میتونیم. خب اول میسازیم یک تغییرابنده. مثال تغییرابنده می نویسیم. تغییرابنده info خب برابر هست فونکسیای open یعنی میکشویم. چی را میکشویم؟ در داخل همین open ما مینویسیم چی را میکشویم. اناکنون نام فایل نوشتنمون در کار است. user info نقطه txt. حتما فرمتش هم نوشتن در کار هست و ورگول میمونیم. در اینجا نگاه کنید یک فونکسیای دیگه هست با نام r. در اینجا فونکسی های در کاری همش برآمدن. به حد فونکسی های بسیار دارد. در نگران برای ما فونکسی r در کار است. r می نویسیم و نگاه کنید در اکران یک عدد دیگر خواهید تغییرابنده میسازید، خواهید پریاموی چاپ میکنید. من تغییرابنده میسازم. مثال show info برابر info نقطه read. تمام. خب پایاننده می نویسیم print show info. تمام. همین فایل در اکران چاپ میکنیم. سپوستید میکنیم. میبینیم که اگر توقع نویسه باشیم باید چاپ کنه به یگان خیلی اشیبکه. خب نگاه کنید چی گفته است. خطاگیش هم میبینیم. در حقیقت خطاگی هست در ویمو show info read. خب return
короче ин ошибка гуфта истодааст ки кодировкаи файл хато аст. нигоҳ кунед, агар мо ба ҷои маънаи маълумот нависем ки мисол name ва файла запустид кунем аз нав. нигоҳ кунед, дар ҳақиқат кор кард, 100% чоп кард, маълумотҳои дар ин файл буда гирад. лекин ҳангоми бо шрифти крили навистан, яъне бо забони русӣ ё ки ҳарфҳои забони тоҷикиро истифода бурдан, барои мо ин хел ошибка пешниҳод кард. ин аз кадом сабаб пешниҳод кард шуда? ҳамин файл намедонад чиро чоп кунад. ба таври автоматӣ бояд танҳо маълумотҳои ҳарфҳои англисиро чоп кунад, ягон аломат чоп кунад ё ин ки рақам чоп кунад. анакун мо чӣ кор карданамон дар кор? барои хотире ки маълумотҳоро бо дигар забонҳо, яъне бо ҳарфҳои крилӣ низ чоп кардан тавонем. просто дар info яъне open пас аз r вергул мемонем ва кодировкаша иваз мекунем. барои хотири кодировкаро иваз кардан ҳаст функсияи encoding. дар дохили функсия encoding менависем utf8. анакун чӯ маҳз utf8 дигар чӯш нест. ба монанди utf8 бо бисёр форматҳо ҳастанд ки ҳарфи крилиро поддержка мекунанд, яъне чоп мекунанд. то имрӯз ман кор карда омадагам танҳо utf8 қатӣ. мисол ягон камбудӣ додагӣ нест. дилхоҳ забон, дилхоҳ ҳарфа чоп кардагӣ ҳаст дар экран. аз ҳамин сабаб ман ҳама вақт utf8 истифода мебарам. хуб, як бор дигар чоп мекунем, мебинем ку ман ин маълумотҳо чоп мешаванд дар экран ё ки не. запустид файл. мана чӣ хеле дисед, дар ҳақиқат ҳамаи маълумотҳои дар файли user info буда чоп шуданд. чоп кунам, мана ҳамаш чоп шудан 100% ҳаст. анакун мо чӣ хел метавонем ки мисол як танҳо маълумотҳои барои худамон даркория гирем, ё ин ки як сатра гирем, ё ин ки ягон қисми ҳарфа гирем. барои хотири ин боз ҳастанд функсияҳои иловагӣ. мисол барои хотири танҳо нома чоп кардан нигоҳ кунед, мебинем дар ҳаминҷа чанд символ истифода шудагӣ аст. 1 2 3 4, яъне ном 3 ҳарф ва ман ин знаки 2 нуқта чорум ҳаст. мо ба show info гуфтем read info read дар дохили ҳамин чанд символа чоп кунад гуфта бояд нависем. мисол 4 символ. боз аз нав запустид мекунем барномаро. нигоҳ кунед, ном чоп шуд. анакнун мо ҳамин агар дуюм бора чоп кунем, яъне мисол нигоҳ кунед, дублировать мекунам, ман show info 2 мекунам ва боз 4 сатри дига show info 2 мешавад. хуб, show info боз ин ки show info 2, яъне ҳар душа чоп кунад. анакун дар ҳар душ просто ном чоп намекунад. як бор хонда омад, нигоҳ кунед, як бор хонд ном омад, пас аз ном чия якта пробел аст, ш а ҳ ҳаст. ша бояд чоп шавад. чоп мекунем, мана нигоҳ кунед, ном пробел монд, пробелам ҳатман мехонад ва се ҳарфи дигара гирифт. дар ҳақиқат дар ин 4 символ истифода шудагӣ ҳаст. анакун барои хотире ки 100% як сатра гирем, мисол сатри нома гирифтан дар кор аст. барои хотири як сатри нома гирифтан ҳаст функсия read line. переводаш кунем ба забони тоҷикӣ read яъне хондан, line бошад сатр мешавад қатор. хуб, нигоҳ кунед, барои хотири read line истифода бурдан аллакай ин функсия барои мо дар кор нест. дар инҷа менависем read line. read line ба худаш ягон функсия дига, функсия иловагӣ қабул намекунад. хуб, дар экран чоп мекунем. мана нигоҳ кунед, ба таври автоматӣ сатри якума гирифт. агар дар ҳаминҷа мисол нағз зим монед аҳамият дед, як қатори холӣ партов, як ҷои холӣ партов. и аз кадом сабаб ҷои холӣ партов? нигоҳ кунед, ҳамто агар файла бинем омадагӣ ҳаст, мисол ном нависта омадем ва аз қатори нав гузаштем. анакун дар барномасозӣ ҳангоми аз як қатор ба қатори дигар гузаштан мана хел символ истифода мебаранд. слеш, обратный слеш ва ҳарфи n. ин чиро мефаҳмонад? яъне ҳаминҷа ки хонда омад то шаҳриёр, ном ва насабаш дар қатори нав хонда шавад. аз ҳамин сабаб забони Python ҳамин n-ам хондагӣ
ҳаст. ҳозир мо ина бо дар экран чоп карда дида мебароем ки ба кадом намуд зоҳир мешавад. анакнун мо дар қатор ина мисол як адади дигар readline созем. нигоҳ кунед, readline мисол show the println print show the ва чоп кунем. мебинем ки чӣ хел чоп мешавад. нигоҳ кунед, ба таври автоматӣ қатори дуюма гирифт, яъне як бор қатори якума хонд, дуюм бор қатори дуюма хонд ва дар мобайнаш чӣ хеле ки дистодед як қатори холӣ партофтагӣ ҳаст. ҳозир ман мефаҳмам чӣ хел ин қатора удалит кардан. хуб, барои хотири ин ҷои холигиро удалит кардан ки чоп нашавад, мо танҳо пас аз нигоҳ кунед show info нигоҳ кунед, мо бояд баъди рақами баъди ном яъне шаҳриёр ман ин қатора удалит кунем. барои хотири удалит кардани ин show info ҳаст, вергул мемонем ва менависем end. просто танҳо ҷои холӣ, дар дохилаш ягон чӣ наменависем. хуб, чоп мекунем. мана чӣ хеле дистодед, дар ҳақиқат ман ин сатр удалит шуд ва ду хат бо ҳамдигар, ҳар ду қатор бо ҳамдигар ҷафз омаданд. яъне функсияи end ҳамина мефаҳмонад ки ҷои холиро нест кун. хуб, биёед дида мебароем ки чӣ хел, яъне ба кадом намуд зоҳир мешаванд ҳамаи ҳамин элементҳо. ин аллакай барои мо дар кор нест, инам дар кор нест. нигоҳ кунед, мо ба ҷои readline мо менависем ки readline s. нигоҳ кунед, ҳозир info яъне маълумотҳои user info-ро мегирад, нуқта ҳаст readline s. readline s гуфтем, тамом, чоп мекунем. нигоҳ кунед, дар ҳақиқат чоп кард. нигоҳ кунед, ном ҳаст шаҳриёр, чӣ хеле ки ман гуфтам знаки n монд, насаб, ҳамаи ҳамина чоп кард. нигоҳ кунед, агар мо ҳамина копироват карда гирем, мисол копироват мекунем ва дар println чоп мекунем. як адад принти холӣ монем. баъд аз ин print менависем, ставид, дида. хуб, инҷанда readline est не readline мемонем, чӯба ки ҳамаи маълумотҳоро чоп кунад. ҳозир мебинем мо фарқияташа. чоп мекунем, нигоҳ кунед, як бор чоп кард. мо readline гуфтем, readline не, просто read дар кор аст, яъне ҳамаи маълумоташа хонад. мана нигоҳ кунед, ҳар душ ягон фарқият надоранд. хонда омад, боз ман ин хонда омад. танҳо фарқияташ ин аст ки пеш аз се қатори поён пробел партофтагӣ аст. ин аз кадом сабаб ҳаст? ба фикри ман, агар мо ҳамин пробела нест кунем, бояд туғрӣ шавад. ҳамин ҷои холигиро як бор мебинем ки туғрӣ мешавад ё ки не. туғрӣ нашуд, намедонам аз кадом сабаб бошад. бояд ҷои холӣ мо аз як қатор ба қатор нагузаштодем. аз ҳамин сабаб нигоҳ кунед, мо бояд барои хотири ин пробела удалит кардан ҳамаи маълумотҳоро дар дохили як нохунак навистанамон дар кор аст. шуд, мана як бор дигар ихтисос ҳатман слеш n мондан дар кор аст барои аз қатор нагузаштан. чоп мекунем. мана чӣ хеле ки дистодед чоп шуд, яъне маълумотҳои ин файла ба ҳамин намуд хонда истодааст. барои аз як сатр ба сатри дигар гузаштан слеш n истифода бурдагӣ ҳаст. чӣ хеле ки дистодед дар инҷа мисол ҳар душ як хел чоп шуданд, ягон разница надорад. хуб, ин буд роҳи чӣ хел дар экран чоп кардани маълумотҳои дигар файл. анакнун мо чӣ хел метавонем ки дар ин файл боз маълумот нависем ё ки ин маълумотҳоро иваз кунем. нигоҳ кунед, мисол ба забони тоҷикӣ навистагӣ ҳастем, ман инҳоро ба забони англисӣ табдил метавонам, яъне ба забони англисӣ менависам. ман ин файл агар ба ин тараф монем, мо разницаша бинем ки дар ҳақиқат иваз кард шудааст ё ки не. барои хотири ин ҳаст, ин нигоҳ кунед, ин маълумотҳо буданд барои хондани маълумот. инҷа менависам хондани маълумот аз файл. анакнун боз менависем навиштани ворид кардани маълумот ба файл. ворид кардани маълумот ба файл. хуб, барои ворид кардани маълумот бозам файла мекушем. аввал мисол info тағйирёбанда месозем.
аввал файла мекушоем, баъд маълумот ворид мекунем. Мисол нигоҳ кунед, шумо файла накушода чӣ хел ва изменит мекунед. Любой файле ки дар ҳамин дилхоҳ папка аст, шумо бояд аввал файла открит кунед, баъд изменит дуроред. Мисол файла накушода изменит дуровардан ин ғайриимкон аст. Аз ҳамин сабаб морам аввал файла мекушоем, open. Хуб, мегӯем кадом файл именно кушода шавад. Файли user info.txt кушода шавад. Ба кадом намуд кушода шавад? мо анакнун дар инҷо бояд гуфтанамон дар кор ки барои хондан кушода шавад ё ки барои изменити даровардан ё ки барои ба пуррагӣ маълумот ворид кардан. мо бояд ба пуррагӣ маълумот ворид кунем, яъне ҳамин маълумотҳо нест мешаванд ва маълумотҳои нави мо ки ворид мекунем ҳамон маълумотҳо навишта шаванд. Барои хотири ин ҳаст функсияи w, яъне write. خب پس از این ما میتوانیم انکودینگش استفاده بریم، فرمت کدش استفاده بریم. اینچنین استفاده نبریم، لیکن اگر استفاده نبرید هنگام چاپ کردن معلومات در اکران خطاگی پیش میبیاد. بهترش استفاده برید. می نویسیم UTF-8 انکنون در پایان ما باید همین ها را نویسیم. مثال یک عددیه تغییر یابنده می نویسیم write info، وارد کردن معلومات برابر خب info نقطه write است. write هم میگیریم و مناخل خفض میمونیم. خب پس از این می نویسیم print. اول ما باید معلومات وارد کنیم در داخل write. مثال می نویسیم name. خب name میشود چی نویسیم؟ خیلی انگلیسی خطی می نویسیم. پس از این از قطار نو میگذاریم n. خب نصب username name شد surname بوده است. surname. خب مثال تمام دیگر معلومات رو نمی نویسم، وقتا تلف نمیکنیم در این چیز. چاپ میکنیم همین معلومات print. خواهید چاپ میکنید، نخواهید چاپ نمیکنید. خب بید من چاپ میکنم. خب write info تمام запустить میکنیم کد و میبینیم که من این فایل ازمینید میشد یا که نه. запустить 32. من نمیدونم چه 32 write info write. خب نگاه کنید در حقیقت ازمینید کرد، یعنی مقصد ما ازمینید کردن بود. ما باید من این استروک چاپ نمیکردیم. запустить mana در حقیقت وارد کرد معلومات. اگر ما مثال در اینجا باز یگان قطار دیگر وارد کردنی باشه، مثال نگاه کنید یک قطار دیگر وارد میکنیم خب age سن سال 25 چاپ میکنیم. خیلی دیدید به طور اتوماتیک با یک قطار دیگر وارد کرد. این الکی قطار سوم وارد نکرد، همین معلومات ها همشه عوض کرد. نگاه کنید من اگر در بجای نام یگان نامی دیگر نویسم user مثال user name surname مثال user خیلی همین فامیلیا همشه ازمینید میکند. 26 کنیم اگر запустить mana چی خیلی دیساید همه معلومات را عوض کرد شده. این ازمینید کرد شدگی نه نویسوده удалит کرد شده معلومات نو نویسوده удалит کرد شده معلومات نو نویسوده است. برای معلومات تغییر دادن یعنی ننوشتن باز معلومات نو اضافه کردن. مثال ما نگاه کنیم نام فامیلیا سن سال نویسیم، در پایان просто профессия می نویسیم برنامه‌ساز. معلومات بالا باید عوض کردن نشوند یعنی удалит کردن نشوند، لیکن در قطار پایان معلومات نو وارد کرده شود. برای خاطر این چرا استفاده کردم تنها به جای فونکسیای w فونکسیای a استفاده بردارمون در کورس. اگر write w write باشد a appearance بود چی بود به فکرم точно در یاد ندارم، یعنی همه خوشم میدونم فونکسیای a برای عوض کردن معلومات استفاده میشد. مثال ما در اینجا اول یک کامنتری کنم وارد کردن معلومات به فایل بود. اکنون وارد کردن معلومات به فایل می نویسیم که علاوه کردن معلومات نو و فایل. خب اکنون باز می‌سازیم یک عدد تغییر یابنده info
тағйирёбандаи info баробар бозам мекушоем файла open. хоб бозам ҳамон файли пештараям мекушоем. менависем user info.text. функсияш ҳатман мемонем a, яъне тағйир додан, илова кардан. кодировкашам туғри мекунем utf8. пас аз ин месозем як адад дигар тағйирёбанда ба номи new info, яъне маълумоти нав. info. хоб инҷа менависем info. бозам ранги пештара write, яъне навиштан. дар дохили ин нигоҳ кунед, анакнун мо чӣ менависем. хоб мо бояд аз қатори наоз дар қатори сеюм ҳаст, бояд қатори чорум гузарем ва профессия барномасоз нависем. барои аз як қатор ба қатори дигар гузаштан мо истифода мебарем /n ва менависем профессия барномасоз. гуфтани гап ҳамина чоп мекунем. бояд дар қатори 4 профессия барномасоз нависад. мана профессия программер дар ҳақиқат илова кард, маълумотҳои дар боло будара удалид накард. агар мо як бор дига ҳамин кодро запустит кунем, боз як ҳамин маълумот боз аз сари нав такрор мешавад, яъне ҳамин маълумотро боз илова мекунад. мана мо метавонем инчунин ба ҷои ин маълумот бо дигар чиёра истифода берем. мисол инҷа профессия шуди, бо ягон маълумоти дигар агар дар кор бошад илова мекунем. хоб мо то ҳоло файлҳоро кушодем, хондем. ҳар бори файла кушодан, опен карда, кушода хондан. мисол дар инҷа як бор кушодем, бо дигар боро кушодагӣ ҳастем. ҳар бори ҳамин файлҳоро кушодан ҳамчун тағйирёбанда дар хотираи компютер сахранӣ шуда истодагӣ ҳастанд. яъне памяти компютер памяти барнома калонтар шудагӣ ҳаст. маълумот зиёдтар забт шудагӣ ҳаст. анакнун мо чӣ хел бояд кунем ки ҳамин маълумотҳо ҷамъ шуда наистанду баъди мисол запустит шудан сразу закрит шавад, памяти барнома очистит шавад, яъне тоза шавад. барои хотири ин ҳаст функсияи close. нигоҳ кунем, мо дар ҳақиқат кушодагӣ ҳастем, не ки дидагӣ намебинем ки чӣ хел пур шуда истодааст, не ки дар ҳақиқат памяти ҳамин барномаи lesson 6 пур шуда истодааст. барои хотири пур нашудан, баъди запустит кардан сразу тоза шудан, мо дар инҷа истифода мебарем. нигоҳ кунед info.close. тамом, ягон чиз дига истифода намебарем. info.close. агар мо ҳамина запустит кунем, нигоҳ кунед, ягон чиз рӯй надод, просто навист, лекин ба таври автоматӣ манин функсия кор карда шуд, ба таври автоматӣ очистит шуд, тоза шуд. дар инҷа дар ҳақиқат мо натиҷаро гирифтем, результата гирифтем, чоп кард. боз плюси ин памяти ҳамин коре ки мо кардем, памяташ холӣ шуд, яъне дар памяти барнома ҷамъ шуда наистод. ин мумкин 1 килобайт, даже 1 бит беҳад андозаи хурда зайнит кард аст. мумкин шумо гӯед ки ин кори страшне набуда, бе ҳамин клозам шудан мегирад, лекин ин барномаи мо яке аз барномаҳои оддитарин аст. вақте шумо барномаҳои калонтар барои дигар компанияҳо месозед, ин хел рӯйхати корҳо, рӯйхати вазифаҳое ки мо барнома бояд анҷом диҳад миллионта мешаванд. вақте ки ҳар якти ин маълумот памяти компютера, памяти барномаро зайнит карда гирифт, нигоҳ кунед, ҳар бори истифода барда ворид мешавад, бо барнома кор мекунад, памяти компютер зайнит шуда истодааст. ин истифода барда маҷбур мешавад барномаи моро удалит кунад. беҳтараш дар любое время info.close истифода баред ҳангоми хондан ва навиштани маълумот. хуб, тамошобинони азиз, ин буд дарси имрӯзаи мо дар бораи чӣ тавр хондан ва навиштан, инчунин илова кардани маълумот ба файли внешни. мо имрӯз ин файли user info-ро ҳамчун база даних истифода бурдем ва дар файли Python дар экран чоп кардем. инчунин мо ин маълумотҳоро метавонем дар база даних SQL монем, ё ки дилхоҳ база даних монем ва дар сайт чоп кунем, ё ки дар дилхоҳ барнома чоп кунем. дарса такрор кунед, практиковат кунед.
барномасозӣ 99%-аш практикаҳай. Аз ҳамин сабаб ман тавсия метиҳам ҳар як дарса 5-6 бор такроран практикават кардан гиред. ҳангоме ки шумо такроран практикават кардан мегиред, ин кодҳо аз ёд мешаванд дар майнаи шумо. Ина мисол варақа гирифта хонда аз ёд кардан намешавад. Мисол info баробар open қафс шуда дадур нохунак info user text ин хел ивад хондан ғайриимкон аст. Шумо ҳамин кода бисёртар нависта баъд аз ёд мешавад дар майнаи шумо. Аз ҳамин сабаб ман тавсия метиҳам ки практикават бисёртар кунед. Бинед дарса практика кунед, такрор кунед, ягон ҷой нофаҳмо шавад, ҳатман нависед. Боз ман отдельно дополнительно мефаҳмонам. ҳозираш хайр то дарсҳои оянда.